Салом алейкум бардорон алислом. Имрӯз число 20 май. Иншоалло насиб 22 отправка дорем. 22 ай Москва, ай метро Шолковский пеш бозори Мандарин даем. Ай 100 кило зиёд боша иншоалло мерем. Любой бора мегирем мебим. Ай 100 кило зиёд боша радон ҷоно. Ина барои доставка мошино. Любой минтақаи Тоҷикистон беғази Панҷи Помири Хуҷанд ҳама ҷо мерава радон ҷоно. 22 отправка дорем. Марҳамат, занг занед 064 305 99 99. Иншоалло тарафи Кӯлоб, тарафи Колхозобод, тарафи Шаҳртӯз, Қабадиён, Ҷиликӯл, тарафи Ёвон, Кӯйбеш, Уялли, Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав ҳама ҷо доставка дорем радони ҷонон. Беғарзи Помиру Хуҷанду Панҷ дига ҳама ҷо мерава. Илтимос ай 100 кило зиёд боша занг занед 60 рубли мерем мегирем килои бора. Панотон ба худо занг занед.